ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони Сомонаи Авто ТВ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор боз хонаҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дам замин, мошин, хона, квартира, техника, аппарати компаниё боша, агар дар WhatsApp суратошро рекунед, рекламаш мекунед, фурӯшта мегзорем. Ирӯз 12 августи соли 2024 ирӯза наворда ҳастай. Хонаҳо аз шаҳри Душанбе ва квартираҳои фурӯшӣ. Хонаҳо аз шаҳри Бохтар, аз шаҳри Ваҳдат, аз ноҳияи Восе, аз шаҳри Кулоб, шаҳри Бохтар, ноҳияи Рудакӣ, ноҳияи Данғара, аз Муъминободам хонаҳои арзон дорем. Бача азиз, бо диққат тамошо кунед. Навора пропуска накунед. Чизе боша, рӯй кунед, дар WhatsApp рекламаш мекунем. Ами канали Хонатеҷа баҳри шумо ҳай. Ба хотири пешрафти канали Хонатеҷа ами наворда дӯстон лайкотона бизанен, дар канали мо подписатсия кунен, подписатсия. Ана ки навора мо сар мекунем, бача азиз. Мегзарем ба аввалин тангени фурӯшӣ, тангенам рӯй кардан. Танген портер ҳастае, ки дар ноҳияи Восе, моторуш 1:1, гази холияй. Ана танген, мана танген. Барои кор таппа тайёр. Коробкаш механика. Соли баромад 2008 сол. Нархша бинен 23000 сомонӣ. Алиш намешавад, срочно сум дар курай. Хоб маълумоти бештар, яъне ки документош ҳастай, документо почтаге бо муомила дора. Хоб чориш газай, моториш 1:1, камрасход беҳад, мошинча беҳад тозаакай. Ҳамин бародар барои худшон тайёр кардиян, не ки срочно сум дар кор мега, ба ҳамин хотир савдош мекунам. Касе ки мегира, ина марамад WhatsApp-шон занг занед, намегиртагиё лайкора занед, навор топ дарава, иншоалло савдо мешавад азиз. Мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Леваканд, Сарбани Пешина, Бохтаробод, Гулистонда қарор дорад. Масоати 10 сотиха, масоат беҳад калон, секомната, хонаҳои барак, об дар дохили ҳавлӣ ҳастай. 220000 сомонӣ каравоти фасон кардагӣ. Инами состояние гуфтиям мардак, савдо мешавад 220000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ Бохтаробод, деҳаи Гулистон, назди мактаби 4, лаби дарёи Кировда қарор дорад. 3 дар хона, 1 та калидор, 1 та кухни, оғили 25 метра плюс 5 сотихи дигар мақсад ҳаста. Хулас боз лаби дарё дар хона. Занг зад пурсенша. Мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи насосҳои эски ги зарда қарор дорад. об свет дора мега камон 6 сотих масоат, 3 дар хонача кардагӣ. маълумоти бештар WhatsApp 7172 аз номи канали Авто ТВ занг занен. сертификатш ҳастай, нотариус ҳастай, мактаб, масҷид, мағозаҳо, аптекаҳо, духтурхона ҳамаш дар наздикии хона мега ҳастай бачако. ҳамин якамон ҳамин хел маълумот додан мона, худотон бо як зангаватка чахчах кунед. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. бачако пабратски лайкора бизанен. ҳамин белайк навора умуман тамошо накунед. хоҳишай ҳаматон. хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки 4 комната, масоати 8 сотиха, ноҳияи Муъминобод, деҳаи Чимтол. бачакои Муъминобод ҳамиҷаен. агар дар ҳамин комментарияи ҳамин навори ирӯза 10 дона бачакои Муъминобод комментария куна, мо далчи худо хоҳад аз Муъминобод зиёдтар навор мекунем. 10 комментария аддени бачакои Муъминобод ждат мекунем комментария. агар 9 таам бошен, камтар навор мекунем. ҳаракат кунен, ҳамиҷа бадантона маълум кунен. WhatsApp-шон 2020 занг зад пурсен. деҳаи Чимтол, маълумоти пурра оиди хона пурсоншен. 130000 сомонӣ. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки дар шаҳри Кулоб, деҳаи Туту, масоати 8 сотиха, 5 дар хона, 130000 сомонӣ. дӯстон, шумо 5 дар хонара ба рехтаги битонош тайёр метонен бихарен. WhatsApp-шон
41 ки дасти 33 номерошон дасти занг занед. Кухни баня даронушта об свет дора. Лави раҳи Калондай мактаб, масҷид, духтурхона, магазин, стадиони Калон, мини-полия ҳама чӣ дар наздикиш ҳастай. Мега ба наздики коллеҷи тиббирам кушода мекунанд. Сохтагӣ тайёр, просто ленташа мебаранд. Дӯстон азиз, хона ба ҳама чизош фурӯхта мешавад. Инами қадар кардиян. Ина и тараф далши боз битоно барои якчанд хона ҳам рехтагӣ тайёр будааст. боз шифирошам гирифтагиянд. Дӯстон азиз, 130,000 мақсад нархи зур. Ина тахтаву шифиру дигаро ҳамаш тайёра ка бача азиз. Касе ки мехара бурд мекуна. 130,000 сомонӣ, шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Тутто. Дӯстон азиз, хурсон шинзанда. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳасте ки назди ҳавлигӣ масоҳати 4 сотиха. 4 сотих замин дорад. 2 дар хона дорад бартар азиз. 1 калидор. хоб 60 метри квадратӣ дар Душанбе. хоб 220,000 сомонӣ дар 112 микрорайон. ҳами МС релакс кардани ҳамун тарафо хулос бартар азиз. хоб нав маҳалла мега. Танҳо ҳукумат дорем ҳозираша. Сохтмон давом дорад сай барои мактаб, масҷид, дигаро. 4 сотих замин, 2 дар хона. хоб калидор, ҳоҷатхона, вана ҳамаш ҳастай. бо савдо мешава. Фақат конкретни харидоро занг занем. марҳамат. Ина рақамомон барои тамос 9721 аз номи канали Авто ТВ занг запирсен. бош мона скидка мекунам бардар азиз. маълумоти пурра оиди ами хона зангаватка хурсон шум бардар азиз. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳасте ки дар шаҳри Бохтар назди бозори Нихида қарор дорад. 380,000 сомонӣ, об свет ҳам дорад. дар 8 этаж дукомната 47 метри квадратни. рақамҳои дастӣ 1072, ватсапшон +7 985, ахириш 3540, байниш 045 занг запирсен. мега аслан дом 10 этажа, мактаб, масҷид, мағозаҳо, аптека, духтурхона, садик ҳамаш пешишта қарор дорад. бо баъзе чизош фурӯхта мешавад, аз ҷумла стиральни машина. хоб ҳамун чизое ки асосия ба ҳамун чизо савдо карда мешавад. алишам ба хона дар шаҳри Бохтар боша, хонаи заминӣ боша, алиш мекунем. меган и хел ба нарх 380,000 сомонӣ тоҷикӣ бардар азиз. шаҳри Бохтар назди бозори Нихида қарор дорад. дӯстон, успет кунен. касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин хел квартира дорен, ина марамат зангаватка чахчах карда бигирин ша. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳасте ки назди ҳавлигӣ 3 комната масоҳати 8 сотиха дар ноҳияи Муъминобод 100,000 сомонӣ. гуфтем ку бачакҳои Муъминобод 10 дона комментария аддени аз 10 дона аккаунт мехоҳем. агар ки бачаҳои Муъминобод зиёдтар бошанд ё бародари азиз, мо далши аз Муъминобод зиёдтар навор мекунем. шуморатон кам боша агар, яъне ки мо кадом вақт навор мекунем. талабот зиёд бошад, ҳамун вақт мо навор мекунем бача азиз. ина ай Ҳисор, ай Ваҳдат, Ёвону Кӯлоб зиёдтар дар ҳамун комментариёҳо бо даъзе менависанд. мон ба ҳамин хотир зиёдтар навор мекунем бародар азиз. ина бачаҳои Муъминобод сехонага 8 сотиха, қишлоқи Аҳмадобод дасай. нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳасте ки дар ноҳияи Рӯдакӣ деҳаи Шурбулоқда қарор дорад. 8 сотих масоҳат, 4 дар хона, 85,000 сомонӣ. бача, шумо дар 85,000 сомонӣ аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз деҳаи Шурбулоқ ҳами 4 хонагарам метавонед бихаред. падвалам каге фасонак тайёр бародар азиз. инам хона инами састани 85 бо муомилат дорад. ватсапшон 8338. мактаб нав кардесан мега аз деҳа ба ноҳияи Рӯдакӣ ба шаҳра 5 минут ба мошин раҳай. 1 сум ё ки 2 сомонда мерен. дӯстон азиз, масъалаи свет ҳастай мегзаронен. об ба поён омардагиай мегирем, ба шлак мекашен. хулас маълумот пурра ватсапда занг занем бача азиз. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. квартирахарон бисёр будай дар Душанбе темболи. квартираи фурӯшӣ 1 комната квартира дар 4 этаж 39 метри квадратӣ дар Душанбе
территорияи шарорада қарор дорад. 170,000 сомони коробкаи холӣ. 170 мегирен, 30,000 аз худ мекунен. Зиндагии шоҳона ина пожалуйста. аз политехникум мега 6 километр поёнаи хулаз пеши мактаб Садиқ Балниса бузурча маршруткаи сесомона аз круговой политехникум мерава. шаҳраки шарора. маълумоти бештар рақамҳои 900 880 304 аз номи канали Авто ТВ занг занен. ҳамин наворо маъқул шида боша бачаи азиз. дар ҳамун таги комментария Авто ТВ ба пеш лайкора ҳатман бизанен. ҳамин поддержка бисёр боша бачаи азиз. мо ҳам баҳри шумо аз любой ҷо хонаҳои арзон навор мекунем. дастгирӣ аз ду тараф бачаи азиз. мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар дуюм этаж 44 метри квадратӣ дар шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ Дуда қарор дорад ки бо нархи 220,000 сомонӣ савдо карда мешавад. маҳаллаи нав пеши раҳда қарор дорад. 220 муомилаи хубам мекунанша. Душанбе Фирдавсӣ 2 этажа дукомната 44 метри квадратӣ дар дуюм ошёна ҳамин хона чи қарор дорад. бачаи азиз, маълумоти пурраша зангават кард, чахчах карда бигирен. ака нагуфтен алиш мешава, алиш намешава, ҳамун вариантакатона як пешниҳод кунен. можед алишам бикуне. маъқул боша, мумкин алишам куна. не ки ремонтои хона просто зури бад фасон ремонт кардагӣ. инамиқа кардаган. маълумоти бештар занг занен. хоб, навори Авто ТВ ирӯзаша тамом шид бачаи азиз. ҳаракат кардем аз ҳар як ҷое ки шумо хостем навор кардем. номера барои қабули реклама, мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кинен 9997 ахираш. наворои баъдина дар канали Савдо ТВ, дар канали Авто ТВ, дар канали Хона ТЖ реклама гизала карда фурӯшта мегзорем. пешаи баромадан аз канал ами навода лайкора бизанен, дар канал подписатсия кунен. зиндаву сарбаланд бошен. боқӣ дар амони худо бачаи азиз.